бобои ҳоҷӣ мирзо гӯед, ки касе ки дар дасташ номи Аллоҳро менависад чӣ ҳукм дорад? оё ин ҷоиз аст? бародарои азиз ва гиромӣ, нависондан новобаста хоҳ номи Аллоҳро менависад, хоҳ номи худша менависад, хоҳ номи падарша менависад, хоҳ номи модарша менависад, фарқе надорад. ҳамин навиштаҷот дар ҳамин баданҳои мову шумо, бародарони азиз, ҳеҷ гоҳ ҷоизам нест, дурустам нест. ҳатто дар ҳадис хондум, ки 4 нафара пайғамбари нозанин гуфт аз раҳмати худо дур аст. якеш ҳамун касе аст, ки навиштаҷот дар баданаш дорад. барои ҳамин ин бо хеле гуноҳи калоне ҳаст, ки вақте мо агар номи Аллоҳро дар дастмон нависем ё дар ягон баданмон нависем, мо бубинем ҳатто дар телефонҳо савол мекунанд, ки дар экранаш сурати Аллоҳ ҳаст, мегем бо ӯ ҳоҷатхона дар омадан иҷозат нест. вақте ки ту дар худи баданат ин Аллоҳ ё Муҳаммад, инҳо вақте ки китобат мешаванд, то ҳар гоҳе ки халоҷо медароӣ, дар ҳар як қадам, дар ҳар як дохил шуданат, ту пеши худованд гунаҳгор мешавӣ. имрӯз агар имконаш бошад, касе навиштаҷот дошта бошад, баъзе мегӯяд ҳамхелӣ баромадааст, дорувое баромадааст, ки аз болош мемоланд, ҳамон ҳарфҳо ҳама нобуд мешавад. агар имконаш бошад, ки ҳараҷ набошад, бо ягон зараре ба ҷисми шумо наорад, мақсад онҳоро аз пӯстотон дур кунед. ва агар нашаваду ягон зиёне меовардагӣ бошад, ин ҳолата бародари азиз, барои ин гуноҳи кардагитон тавба кунед. ҳеҷ гоҳ ҳар чизеро ки бин бародарои азиз, худованд ҳамин хелморо зебо офаридааст, ки дигар ҳоҷат ба тағйир додан дар ҳамин узвҳои мо шумо нест. ҳеҷ гоҳ ман мебинам бисёре аз мисол нафарҳоеро, ки дар нохунҳошон, дар дандонҳошон, дар мӯйҳои сарҳошон, дар чашмҳошон ҳар хел тағйиротҳо медароранд. алахусус хоҳарои мо ба ин баданҳои бисёр зебое ки шумо доред раҳм кунед. бисёре аз ҳамин барномаҳоро тамошо кунед. олӣ ҳамон касое ки мақсад дар ҷисмҳошон чизҳои иловагӣ карданд, хоб то ҳатто пешҳои барошонда мебинӣ, ки чизҳои иловагӣ васл карданд. ҳамаи амонҳо бо бисёр бемориҳои вазнине мубтало шуданд. иншоалло дар шумо зебогитон, хоҳ додарои азиз, хоҳ хоҳарои азиз, ахлоқи зеботон, ниятҳои нектон, суханҳои хубтон, ин барои шумо зебогӣ аст. ин зебогӣ нест, ки мо он чизҳоеро, ки зиёдатиян дар узвҳомон пайваст кунему, баъд зарарҳошона бубинем. зарарҳои хеле ва хеле зиёд дорад. аз ин лиҳоз агар хоҳарои моро бинем, модарои пешморо бинем, чӣ қадар мақсад пирам ки мешуданд, ҳеҷ гоҳ зебогишон аз чеҳраҳошон, аз дастҳошон дур набуд, барое ки аз химияҳои имрӯза истифода намекарданд. ҳамзамон бародарои азиз, шумо ҳам аз ин навиштаҷотҳое ки ҳастанд ҳеҷ гоҳ истифода накунед, ки ҳатман инҳо дар пӯстои шумо, дар узвҳои шумо ягон зарару ягон зиёнеро меорад. вале ба ҳар ҳолам ки бошад, шариат манъ мекунад аз навиштаҷоте ки дар пӯстомон мо менависем.